салом алайкум ба ҳама бародаро мухлисои тубоси ҷаҳон. Ба наздики я треки дига я история дига мепартоемш дар канали Expert Mafia. Метавонем ки амҷа гӯшаш кунем аз як кам тракша мерем барои шумо мухлисо гӯш кунем. Expert Production. баъди хадми мактаби қадам монда донишгоҳ да искадам озодам мака чақчақ бариам курсода мегзара рӯзуами хелсинос хати муниса шиду вақт мегзаронам фикри бад аз сарам рондам рӯз дар шавхона алоқа ба телефона просто михелгам мезам лек барои ман нигарона мегзарай ба ин чаха фикришда сар шабе дорам яке искадам ошиқам фаҳмидам дӯсташ медорам рафтам рӯ парушида дарди дила кам холӣ хафо гаштам мерам ака гуфт нара бестоли мара гуфт гапои райки чанд хайбад интизору мегардам нигаш мекунам мега ҷамо дӯсту дорам ва ҳаёт саршиданги шида каётам муниса то қаймай барои ту ҷон ман метам ишқи мо афсона шида рӯз ма ӯро мехондам месад барги сафеди ма ишқадатам мефаҳмондам короче нам хелиай ба наздикӣ дар канали Expert Mafia метавонем гӯшаш кунем.